ин 5 гавҳора ки дар ҳар кадоме тифл хоб аст барои як модар зиёдӣ мекунад ва вақту нерӯяш ба ҳамаи онҳо баробар намерасад. аммо ёрдамчии чанднафарӣ ин мушкилро осон кардааст. чизе ки Дилноза Маматова модари 30-солаи панҷгоникоро нигарон мекунад он аст ки тифлҳо рӯз то рӯз калонтар шуда хӯрокашон низ зиёд мешавад. Дилноза имкони таъмин кардани онҳоро бо шири худ надорад ва шире ки духтурон барои кӯдакҳо тавсия карданд танҳо барои 1 ё 2 рӯз мерасад. мардумон камтарак ёрдам кардан дора дастгирӣ кардан дора анам ба нан мегирам якташ 150 сомон места хай 2 рӯзда намераса хай дигароша худамон харидан дорум. раҳмон Нурмуродов падари панҷгонико мегӯяд мардуми деҳа барои кӯдакон гоҳо кӯмак мерасонанд. шири модар ҳар 5 кӯдак намерасанд. харида истодем аму нан мисол аму қимат шуда истанд бо рӯз ба рӯз баланд шуда истанд нархи нан. аввалин панҷгоникҳо дар Тоҷикистон рӯзи 30 декабри соли гузашта 3 духтару 2 писар ба дунё омаданд ки ҳоло дар ноҳияи Қубодиён бузург мешаванд. падари онҳо Раҳмон Нурмуродов мегӯяд ки ҷои кор надорад ва ба кӯмаки ғизоӣ барои онҳо ниёз дорад. ӯ чанд моҳ пеш аз мақомот хоҳиш карда буд ки барои онҳо як манзиле дар шаҳри Душанбе диҳанд то он ҷо коре пайдо кунад, аммо мақомоти вилояти Хатлон гуфтанд дар ҳавлии бобои панҷгоникҳо хона месозанд. ҳай шумо дида истодем камтар камудияш мондан агар насиб боша иншоалла умедворам ки хонаро буд мекунам. инҷа 3 хона як кухниш қатиям 3 хона аден боз кухни қатишон. деворҳои ин хона бардошта шуда мунтазири он ҳастанд ки бомаш низ пӯшонда шавад, вале маълум нест ки ин хона аз кадом буҷа ва бо чӣ арзише бунёд мешавад. мақомоти ноҳияи Қубодиён ва пизишкон мегӯянд ки онҳо аз ҳоли кӯдакон зуд хабар мегиранд ва авҳоли онҳоро қаноатбахш меноманд. ин биби Ойша, иниш Фотима, иниш Зуҳро. кадомш ин манаи Фирӯза, ин калон ин Иброҳима.